Ассалому алейкум. Дина роз як бародарам омдагӣ будан дӯстам ҳам кас телевидение ба кор мекунану ҳам кас омдан як гап зашида будем баъд ҳам кас ман мегӯям ки Иброҳимҷон мегӯяд ҳамин ахиранки вақтҳо мегӯям телевидение мазеаш не халқ мегӯяд ихта тамошо намекунад рӯзбарӯз мегӯяд ҳамин рейтинги мо фромдос мегӯяну бисёртарин одамо мегӯяд интернет ҳам хел ҷо гузашта рафтааст хаку манам халқ ҳисобаш ба худи дили халқа ногапаша гуфтам мафтам бародар хакун телевидение масалан вақташ ба нағз буд ҳозир камтар гуфтам телевидение чизое гуфтам бемаъно карост манам мисол ба мегирем гуфтам программи бисёриётон дидаги сетон программи битва экстрасенсов ин фолбино будин фолбино бисёр халқ амро тамошо мекард бисёр халқ медид ман агар аҳамият додагӣ бошад ака фолбин вай мекунам он чизе он таги ғишми таги сангба он чомоқа рус мекунану ба фолбин ҳамона ёфтанаш дар кор 8-10 фолбино ҳамон қатор меистану баъд ҳамон якта ба якта ҳамон рафта ҳамон чиза кофтосен ҳакума ҳамона дидаги чихен сиёмкошонам бурдагиошонам фолбин ҳамон тука пеши санг рафта мегирад апишти фолбин оператор қади камера рафта мегирад бо микрофоно аболо истодагӣ ҳамин қариб ба ҳакун халқи ки ҳамон чиза тамошо карост телевизор ба масалан оно ҳар якта худошон ба масалан дуниё фолбино ба якта фолбини зӯр якта фолбини ганда ҳамхелин байношон ҷудо карда мегиранд баъд ҳамон ба мухлис мешуну ба ҳамон мухлиси ҳамон ваёшон шуда ҳамон фолбин тамошо мекунад эй фолбин бошад чикор мекунад ҳай мёрад ҳамон чӯмоқ таги санг ба рус караги ҳамин қариби пеш чӯмоқ ба рафта ҳамин қариби чӯмоқ ба омадан ба уҷа ҳамон мухлисотон тамошо мекунанд ҳозир меёбад ҳамин қариби ёфтам қариб наздик шудам ба по-моему не здесь мегӯяду инҷа ба не мегӯяду мӯрад гашта тамом вай бечори марда короша парофта чизоша парофта корхона вақтои кор гирехта омада ҳамон программе вақто тамошо кунафта як ма ду ма интизор мешуд ин бошад ки ҳамин қарибе ки ҳамин камтари ки ҳамон чомоқа ёфтам ба инҷа ба нею гуфта монда мӯрад оха шумо ҳамина хоҳедон ки мардак ҳамин корош гирехта дусагош пушаймон нашавад гуфта ҳамон фолбин ба чомоқа мондетон ҳамон чомоқа қариб омда мана ҳозир меёбад гуфтанаш ба ҳамин наёфта ки пишташа гардон якта ода ҳамин белкати фарқи сараш якта занад пах караводу гӯяд ки вы ошиблись анин уже рейтинг баъд одамо тамошо мекунанд барое ки ҳар якта одами мухлисе ки ҳамон телевизор ба ҳамон баеша дидост фолбини дӯст медоштагиша вай мехоҳад ки ҳамон шапаллоқ киди занад ҳамон фолбина наметавонад ку ин рафта телевизоро зада ҳамон ба якта номи халқ ёне ки ҳамон оператор ба шумо бояд ки одам монданатон дар кор ки ҳамон наёфтагӣ вақташ ба шапаллоқи қарз кара занад ки палқаз занад ана баъд рейтинга бинед ё мисол ба вақташ ба программи домдува биромда буд мухлисаш бисёр буд мухлисаш ҳақиқатан бисёр буд хай манам якта мухлиси ҳамло будам бо мухлис ҳамон одамо айниқса ҳамон программа ба не одамо бисёри вақт ҳамон ягонта ваяш ба ягон вай ба домдува ба боз мекардаги ягон героёш багӯем героёш ба ҳамана мисол ба гӯем олинка буд олинка ҳамон олинка тамошо мекард домдува ҳамана пеш зӯр буд пештар сари нав биромдагиш ба якдигошоно доштан мезадан ҳақорат як буд чизошоно дармуда будан мӯҳошоно мекашидан ва як тамошо мекардем зӯр буд ҳақиқатан ин дисциплина программи ҳақиқатан зӯр мо ва маъқул ҳозир ҳамин салека баланд гап занад салека ягон кас ба он гапи ганда зида монадага галаги гирди алова мешинану як қоғачо менависанд ки олинкая пеш каранд дар кор ин ҳақоратчӣ ва ада кас ҳаштиш ага даст монад олинка тамом 3 маҳ ту мухлиси вай будӣ бироарта пеш мекунанд вая хел намешад ки бародар ту агар хоҳӣ ки ҳамон программе зӯртар шавад хоҳӣ ки ҳамон мухлисот бисёртар шавад одамо тамошо кунанд ту яхдекак дуни ҳамон программа алов дарор алов мана мисол ба олинка ман намегӯям пеш накунедон майли фақат пеш накунедон барое ки мухлисот чӣ кор мекунад бе олинка шумо агар тонетон ага ҳама олинкая гифта бӯлак кара ҳар якта мухлисаш ба почта кати хонааш пусонедон барое ки мухлисот тақ мешуд почта омдаст мекушод ки як бӯлаки олинка хонес ба он девор ба зада мемонад ҳар гузаштанаш ба олинка могӯд ён ки галаги ҳама гирди алова ҷамъ шаведону олинка пухта хуретон гӯедон ки олинка ба маза буд бекор куштимаша неки як ҷат духтари нағз буд ана вай рейтинг ба ман боварӣ дорам ки рейтингатон ҳақиқатан боло меред
ё ин ки мана мисол мегирем ахбор хабар баха ягон чизи ганда не ягон вай не хабар ҳама гӯш мекунад ҳама мефаҳмад вай мекунад худотон як бор ҳамун ба ҳазор аҳамиятетон ҳамун хабар ба гамезе ки хабарчӣ ба диктор ба ҳамун диктор биромда чӣ мебурад ҳамун музика мекунад мусиқи як бад воима ҳамин дикторашам барандешам мебурад ҳамун тукро истодааст япония обзекар япония дигар нест даб далиш биромад япония ҳамун воима зем мекарда худе ки рамхин кара мегӯяд ки худе ки ҳамин ту дар дуни ҳамун япония зиндагонӣ кардагӣ даг метарсӣ медонам хабари хушхабар не лекин ҳамуна яхдекак камтарак хушрӯй кунедон камтарак ин ту як бачи майдаям мӯйсафедам як одам як чо бегонӣ баъди кор ҳалок шуда омдагӣ як оини нилгум ба ягон чиз тамошо кунем фта чой кати як тамошо кунад ки ҳамун хабари гандаям як ҳавас кади тамошо кунад мана мисол бигирем ҳамун хабарча баранда биромадми мана ҳамун хабари нағза музиқа ягон музиқи назм монето музиқи ягон хабарча ҳам ту буродо япония обзеркар аст гишто гиштдала гишто додала япония дигар нест оҳо гиштдала ё ин ки мана мисол ба хабари ихенё трамп эрон барафта чақчақи дандонаш жанад шақараки ларзонаш занад эрониё пешвоз гирифтен ҷумон мекунад ларзон мекунад бо агар дили трампа ёветону трамп ҳамто аз самолёт биромда юсуфи мане ман боварӣ дорам рейтинготон боли бома тешу кара остон ба биромда монда мерад ё мисол бигирем ҳозир бисёр ҳамин мӯли давлатоям программаошонба ва як чизи аҷоиб рафтае ки ҳамин як одами машҳурра ҷеғ мезанану мебиёрам баъд байни блогероям байни телевидеоям ба ҳама одами машҳурра мемонану номаша биография мегӯянд ҳамон ҳаёти ҳамон одами машҳура пурсупос мекунам акӯ ман намедонам ки дар ки ин чизо зарур ё дар ки ин чизо маъқул масалан мешунавам шумо ҳамон дар синни чандсолагитон ҳофиз шуда будед ман намедонам ман ҳамон 15 сола будам ки сайри хестам микрофона гирифтам ашӯли хондусем ба ашӯли простамле реп хондусем репои кемчихе шумо ҳамон репотона худатон менависед не хай мурам аша репа абу абдуллоро даки наменависад ку албатта худаш менависад ман ягон шоир наменависам ман ҳама репома худам менависам ҳамун репхонет маълум бародар ки ғайр аз ту дига ва ҳеч ки ихе чизое наменависад яку ман намедонам ки ба ихе чизо маъқуло лекин ҳамто ёлекара бароятонага ман ба ҳамун гуфти урусо ки не интересна вай 15 ба хондагими вай 16 ба хондагими ҳамин суруд хонда гаштаастми ҳамин радио телевизор ба дангара гашт шуд бас дига баъд чикор кард ки буд чанд солагеш ба ки суруди наменависад мурданам мӯред би не ҳам мефаҳмам ки телевидение ба барои рейтинг барое ки халқ тамошо кунад барое ки одамо галаги ҷамъ шуда ҳамун программе бая кунанд ё кара шинанд шумо як хушрӯйтар кунедон шумо мисол ба гиретон як одами машҳурро биёретон ҳамун устали ҳамун сибаётон ба шинонетон 8-10 камера 10 тараф монетон баъд ҳамун одами машҳурро галаги дошта занетон бо оператор апоино гирифтост ки чихе хумои бинеш чакидост чихе аболи сараш задосен ман боварӣ дорам вая одамо оилавӣ тамошо мекунанд тез биё программет сар кар ҳофизи дестдоштаи ту не баланку бардошт каросми бардошт карос галаги задосен бардошт карос вай ба қувват вай ман боварӣ дорам вай одамо дажи ман боварӣ дорам ки байношон пул мемонанд ки ҳамин бардошт мекунад ё бардошт намекунад гуфта вай одамо байношон маслиҳат мекунанд вақти тамошо каросегошон ба ҳофизи ҳақиқатан ба қувват будааст ҳофизи зер будааст бо инаш бине 1 соат боза задосен бардошт карос қантата хургӯд режиссёрашам зад
оператораш ҳам зад, диктираш ҳам зад, ҳатто ҳамон микрофонро дошта меистодагиш ҳам дар каллаҳо задост. бардошт кард. ман беҳуда музиқои гӯш намекунам. бародар ҳамин гап гавини худом бо ин ба золотои граммофон додан дакурам. ин ба золотои ана ина мегӯян номаша рейтинг. ана ина номаша мегӯян ки рейтинг. бо ин бародар ман чӣ мегӯяд? аз ту фақат программое ки ҳамон оваят футоси одама зиқ мекарагия. суруд чи? Телевизор ба мегӯяд як программа нест суруд. бародар суруд ҳозир намедонӣ суруди кия гӯш кароси. ҳозир боша ҳозира вақти моҳонба пеш аввал 10 та суруд буродага 3 та сарояндаи бурмад. ҳозир 12 та сарояндаи бурод 2 та суруд мебурад. намедонӣ ки 2 та суруди кадом 10 тино. ва яхлош мебурад инкас сароянди номи инкас зӯ инкас кадом суруда мехонад. инкас суруд намехонад баъд мехонад суруд. аввал худашон мебурад баъд сурудашон мебурад мегӯяд. ёе ки сурудо хай сурудам ман куха медонам суруда ҳама намедасбаяш ба суханош ба сурудам бояд суханош маълум шаданаш дар кор. мисол ма мегирем суруда бинето дили пажмурдаи маро шикасти дилак ман хай ихта забони адабӣ ба зӯр не ки медонам ки дили пажмурда гуфтагаш ин дили пусидагӣ будааст. ин дили худаш пусидагӣ будааст ту бо шикастагӣ мегӯ. дил намешканад дил бӯлак мешуд дила мебуранд шикаста фақат ойнае мешуд. дили пажмурда меха майли бо ягон гапи ҳамина ягон агар милиса фаҳмад чи дили шикастагӣ ба мегӯяд пусидагиша ту шикастагӣ. охай сурудам бояд суханош хушрӯш танаш дар кор. бо ин бародар чӣ мегӯяд? хай ту ҳама чиз ба гап меёвӣ. хандачиҳо чи? хандачиҳоям ҳозир байношон ба як чиз буромдааст. стендап ако ин мебуромден микрофон катӣ манам хеле ранги ман мебуромдену микрофон катӣ ҳамун ҳама ҷои кофта мештин ин ту караст ваяш ин ту караст ҳамуноям агар суханошон ба аҳамият тетон агар ҳамаи шумоон ягон бор фаҳмидагӣ бародар моҳон одами зот моҳон ҳама вақт мефаҳмем. моҳон ҳамин бозе ки буромдем то гашта даромдагиома ҳама вақт фаҳмида меистем. барои ки моҳон 2 та гӯшт аст. ҳамин 2 та гӯшт ҳама вақт кимчо даромда меистад. даже ҳатто хеле вақто гӯшума мехем маҳкам мекунем намедонем агуҷо овоз медарод. ҳайрон мешӣ худомо намедонем ки чӣ хеле ман маҳкам кардаги гӯшам чӣ хеле овоз даромдааст. бо чӣ мегӯян? шумоон ягон бор аҳамият додагӣ шумо чӣ хиёл мекунедон ки мо саҳар катӣ мебурему ҳама чиз аҳамият дорад. соати 7 ахоб мехезӣ ҳама чиз аҳамият мегирӣ. ин чӣ будааст? вай чӣ будааст? шоколоте мемди қумалақи гӯсман будааст. ҳама чиз мо аҳамият мегардем хиёлотон бар. ё ин ки чӣ мегӯям? шумо ягон бор оила карагӣ бародар моҳон одами зот яъне 24 соат ба 24 соат оила мекунем. агар ҳамин қабати 24 соат агар 7 соат хоравем 7 соати хобу бем кем чӣ хобой дида меистем. яъне мо ҳамин хобомо ба оила кара меистагем. шумо маҳкам не ки ким чӣ оила кара хорафтагем. саҳари мехедем чӣ буди намедонем качи калем ба заду ин хоби ганда будааст. агар якта оила боша 22 та мешуд оила 22 та 44 та ҳама вақт оила кара мекардем. шумо якта оила карагӣ бо чӣ мегӯям? омадагиотон ба ҳазор раҳмату ҳамин якта чиза гӯми ту чӣ ман нафаҳмидам. мон ҳама хеста кор пораи парофта гову гӯспандои парофта алафоя я лағат зада дарои қулф накара буромда ва телевизора куштеми утука куштеми неми буромда ҳамчун галагӣ омадем ки ту наси ҳаром мо ба якта чиза гӯм гуфта ту якта чиз хаб биё ки ҳамон якта чиз бошадам. гӯ 1 соат боза истодагем ту кай мегӯӣ? ман ҳамин хандачиам бояд ҳамин як ханда ҳамин микрофони нилгуна дастат ба гифтими ту бояд халқа хандонӣ. ха кун ман ахири гапам ба чӣ гуфтанӣ? ахири гапам ба гуфтанӣ ки агар ки нохост мана телевидение ба ҷай зананд ки ягон интервю мегирем биографиятона гӯенага намерем ки не ки мана худома ҳамун золотои граммофон мефурсонам бад.